ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки рақиби навбатиаш ғолиби муҳорибаи Мавсар Евлоев ва Арон Пико мешавад. гуфта наметавонам ки ин муҳориба барои ман сюрприз шуд. ман тайёрам зидди ҳама рақиб ҷангум, касеро ки UFC интихоб кунанд. ман одами ин ташкилотум ва муҳорибаҳоро рад карданӣ нестум. касеро ки диҳанд бо ҳамон меҷангум. лекин агар мо оиди он гап занем ки айни замон ки аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, пас ҷавоби ман Мавсар Евлоев. барои ҳамин ғолиби ин муҳориба рақиби навбатӣ ман мешавад, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Мавсар Евлоев ва Арон Пико рӯзи 27 июл дар Абу-Даби дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. барои Арон Пико ин дебют мешавад. Мавсар бошад ҷангвари бебох буда рекорди 19-0 дорад ва айни замон дар рейтинги вазни ним сабук дар ҷои дуюм қарор дорад. ва дӯстон, ногуфта намонад ки ҳамчунин Дана Вайт гуфт ки агар Мавсар Евлоев дар ин ҷанг пирӯз шавад, пас ӯ аниқ бо чемпион меҷангад. чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия ва дуюм рақами рейтинг Арман Царукян боз ҷанҷоли худро идома доданд. ин дафъа Арман оғоз карда дар Твиттер чунин суханҳо навишт: факти шавқовари рӯз. Илия Топурия ягон вақт бо ягон кас дар қуллаи баландии карьерашон ҷангидагӣ нест, навиштааст Царукян. Илия бошад дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: Царукян барои ман аз ҳама рақиби осон аст. ӯ аз Педи Пимбле дида осонтар аст. ман ҳатто намедонам ки ӯро чӣ гӯм. тасаввур кунед, ту имконият дорӣ ки барои камарбанди чемпионӣ ҷангӣ, лекин рӯзи муҳориба ту аз ҷанг даст мекашӣ, чунки туро пушта дард кард. ман ин чизро фаҳмида наметонам. ин чиз дар сари ман ҷой шуда наметонад. ман ба ҷанг ҳатто бедаст мебаромадам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем аз ҳар ду тараф пасзанӣ, танқид ва ҷавобдиҳӣ рафта истодааст ва фикр мекунем ки оқибати ин ҳама ҷанҷолҳо муҳорибаи онҳо хоҳад шуд. бисёриҳо ин муҳорибаро дидан мехоҳанд ва умедвор мешавем ки UFC муҳорибаи онҳоро охири сол ташкил мекунанд. чемпиони вазни нимёна UFC Ҷек Дела Маддалена боварӣ дорад ки қадду қомат нақши калон мебозад ва дар муҳориба зидди Ислам Махачев ин чиз ба ӯ ғалаба оварда метавонад. ин ҷанги орзуҳост. аввалин ҳимояи камарбанд зидди беҳтарин ҷангвари ҷаҳон новобаста аз вазн ва боз имконияти гирифтани қасди Волкановский. ҳамамон дидем ки дар якум муҳориба Волк бо ӯ чӣ кор кард. ман ӯро шикаст медиҳам. ӯ хеле майдаҳак аст ва ман ӯро манъ мекунам, гуфтааст Маддалена. хотиррасон мекунем ки Ҷек Дела Маддалена Билол Муҳаммадро шикаст дода чемпиони нави вазни нимёнаи UFC шуд. Ислам Махачев бошад камарбанди худ, камарбанди вазни сабукро озод кард ва ба вазни нимёна баромад ва бо Маддалена барои камарбанди вазни нимёна меҷангад. кайф ва дар куҷо ҳозирашда маълум нест, лекин эҳтимол аст ки ба наздикӣ саҳнаи муҳориба онҳоро эълон мекунанд. дӯстон, ба фикри шумо Ислам Махачев Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дода чемпиони нави вазни нимёнаи UFC шуда метавонад ё ин ки Маддалена Исламро манъ мекунад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.